Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай медонед рӯзҳои истироҳатии гузашта турнири UFC 297 баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Шон Стрикланд ва Дрикус Дуплеси шуд. ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва аз 3 довар 2-8 ғалабаро ба Дуплеси доданд. ҳамин гуна Дрикус Дуплеси чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Мавсар Евлоев ва Арнолд Аллен баргузор гардид ва ин муҳориба низ то қарори доваро рафта ба фоидаи Мавсар ба анҷом расид. ҳамин гуна Мавсар Евлоев рекорди худро 18-0 кард, лекин ин ғалабаи Мавсар Евлоев баъда навояд писанд наомад ва ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт. мухлисо ӯро танқид карданд барои оне ки ӯ ғалабаҳои фавран надорад ва ин чиз ӯро нороҳат кард, пас ӯ бояд ки оиди ин чиз фикр кунад. ман медонам ки ин суханҳои ман ба ӯ писанд намеояд, аммо ӯ бояд ягон чизро тағйир диҳад, чунки ин аз ҳама муҳорибаи дилгиркунанда дар ин турнир буд ва ман медонам ки имрӯз дар ин ҷо кӣ бой дод. мухлисон гуфтааст Вайт. дӯстон, бояд қайд кард ки Мавсар Евлоев дар UFC ҳамагӣ 8 муҳориба гузаронидааст ва ҳамаи ғалабаҳои худро бо қарори доваро ба даст овардааст. ҳамчунин дӯстон, бояд гуфт ки имрӯз пулҳои коркардаи онҳо маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Шон Стрикланд $1,340,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дрикус Дуплеси бошад $685,000. пулҳои коркардаи Мавсар Евлоев $195,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Арнолд Аллен бошад $135,000. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори пешинаи мо медонед варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов шоми шанбе дар турнири UAE Warriors 46 дар якум раунд ғалаба ба даст овард ва ин даҳум ғалаба дар карьераи Самандар шуд. акнун рекорди Самандар Муродов 10-0 аст. ҳамчунин ногуфта намонад ки ин дуюм муҳорибаи Самандар дар ташкилоти UAE Warriors буд. дар якум муҳорибаи худ дар ин ташкилот низ дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд, а ин дафъа бошад бо тариқи нокаути техникӣ. рақиб осеб гирифт ва ба дуюм раунд баромада натавонист. барои ҳамин ғалаба бо тариқи нокаут дар якум раунд ҳисоб карданд. баъди ин ғалаба менеҷери Самандар Муродов Фирдавс ки бо Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунад, оиди Самандар Муродов чунин суханҳо навишт. Самандар Муродов беҳтарин проспекти вазни ним миёна дар ҷаҳон. дар навбат UFC иншааллоҳ, навиштааст Фирдавс. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон агар мо дастовар ва сину соли Самандарро ба инобат гирем, пас ӯ дар ҳақиқат яке аз беҳтарин ва шояд ки беҳтарин проспект дар ҷаҳон бошад, чунки дар 23 соли худ Самандар 10 муҳориба гузаронида дар ҳамааш ғолиб шудааст ва аз ин 10 ғалаба 7-ро фавран ба даст овардааст. ӯ дар яке аз беҳтарин ташкилотҳои ҷаҳон Eagle FC чемпион шудааст ва ҳамаи ин дӯстон дар ҳоле ки ӯ 23 сол дорад. мо ба Самандар Муродов барор хоҳонем ва умедвор мешавем ки муҳорибаи навбатии ӯро дар UFC мебинем. тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев ба чемпиони нави вазни худ муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. BBC дар UFC 300 во мехӯрем, навиштааст Чимаев ва ин суханҳои Ҳамзатро ба чемпион расонданд ва ӯ дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт. Чимаев навишт ки ба наздикӣ бо ман во мехӯрад. ӯ ин суханҳоро оиди Ҷон Ҷонс низ гуфта буд. умуман ки ин шахсро ҷиддӣ қабул мекунад. муҳориба зидди ӯ ягон маъно надорад. ман зидди довталаби арзанда ҷангидан мехоҳам, зидди шахсе ки ин чизро сазовор аст ва ин шахс Исраил Адесаня аст. байни мо кори нотамом мондааст ва ман ин таърихро маҳкам кардан мехоҳам, гуфтааст Дуплеси. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, қонобуду сарбаланд бошед.